Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Паёми навбатии ман ба админи канали Қурутобхона ва ба ҳар нафаре аст, ки наворҳои мардуми ғарбро, ки саросар ҳама тарғиботи беҳаёиву фаҳшо аст, тарҷума карда, номашро «Переводи хар» мегузоранд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд. Наворҳои паҳн мекунанд, ки дар он занони нимбараҳна ва луч аст, ки ахлоқи бародарону хоҳарони моро вайрон мекунанд. Аз ин гуна наворҳо танҳо шайтон хушнуд мешавад, вале Аллоҳи Раббулъоламин ба ғазаб меояд. Эй касоне, ки ба хотири ду танга пули Ютуб чунин наворҳои ҳаромро тарҷума карда, дар байни мардум беҳаёиро паҳн мекунед, аз Аллоҳ битарсед ва беш аз ин беҳаёиро дар байни уммати муҳаммадӣ паҳн накунед. Бе ин ҳам репсароёну сарояндагон, ҳаҷвнигорону дигар блогерони фосиқ ҷавонони ин умматро ба фасоду беҳаёӣ кашонда истодаанд. Шумо вазифаи шайтонро иҷро мекунед. Аз муовинону бародарони шайтон набошед. Ба иттифоқи тамоми уламову бузургони дин, касоне ки чунин наворҳои ҳаром паҳн мекунанд ё лайк монда, онро ба дигарон мефиристанд ва дар комментариҳо чунин наворҳои ҳаромро таъриф мекунанд, муртакиби гуноҳи кабира буда, дар шариат фосиқ шумурда мешаванд. Ман шуморо ба азоби дардноке метарсонам, ки аз ҷониби Аллоҳи Ҷаббор аст. Агар аз паҳн кардани ин гуна наворҳои беҳаёӣ даст намекашед, пас интизори азоби Аллоҳ бошед. Хуб гӯш андозед. Тибқи ояи 19-и сураи Нур, Аллоҳи Мутаол касонеро, ки фақат дӯст доштанд, ки беҳаёӣ дар байни муъминон паҳн шавад, барои онҳо азоби дардноке дар дунёву охират ваъда кард. Пас шумо, ки худатон беҳаёиро паҳн карда истодаед, оё аз азоби Аллоҳ наметарсед, ки ногаҳон бар сари шумо нозил шавад? Ин наворҳое, ки шумо паҳн мекунед, тибқи ояти 12-и сураи Ёсин, баъд аз марг ҳам дар номаи аъмолатон гуноҳ сабт мешавад, гуноҳони ҷория. То замоне ки ин наворҳои ҳароми шумо дар шабакаҳо вуҷуд дорад ва ҳаст ва мардум онро тамошо мекунанд, ба қадри ҳар нафаре, ки онро тамошо мекунад, барои шумо ҳам гуноҳ нависта мешавад. Оё шумо боре ҳам инро фикр кардаед? Пас шумо хуб андеша карда, оқибати ин корҳоро фикр кунед. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.